Дуруди мо нисори шумо бод, ҳамватанони азизу арҷманд. Боз ба дидори ҳам расидем дар ин шаби пур аз фараҳ. Меҳмоне дорем дар ин барнома, ки тавассути иҷроишаш ба дилу дидаҳо як мавқеи хосаеро доросту ҳамеша дар ин пайроҳа гомҳои устувор мегузорад. Хуҷастаи Мирзовалӣ, овозхони хушсадо, қавиирода, фарҳангдӯст ва инчунин зебо. Хуш омадед ба студияи барномаи «Набзи наво». Ташаккури зиёд. Мо суҳбатро оғоз мекунем аз таронасароӣ. Дар таронасароӣ чӣ аз ҳама нақши марказӣ дорад ва дар ин радиф мукаммалии як таронаро дар чӣ мебинед ҳамчун як ҳунарманди муваффақ? Дар таронасароӣ, ба фикри ман, аввало бояд истеъдод, истеъдоди баланд, садои қавӣ ва дар худи тарона ин асос матни пурмазмун ва оҳанги беҳтарин бо ҳамкории оҳангсозони беҳтарин, ин дар ҷои аввал меистад, ба фикри ман. Хуб, яъне ки барои мукаммалии як тарона ҳамкорӣ мекунед ба Ҳамкорӣ бо шоирони беҳтарин, бо оҳангсозон. Шумо чунон ки медонед, ман сарояндаи жанри опера ҳастам. Барои ҳамин сараввал ман қадами худро дар санъат ба ҳайси арияҳои ҷаҳонӣ шурӯъ кардам. Зиёд буд, бо забони итолиёвӣ зиёд буд, бо русӣ буд, бо тоҷикӣ буд. Баъдан каме шурӯъ кардам ҳам бо эстрада бисароям, ҳам халқӣ бисароям. Ай моҳи олам, сӯзи ман, азизам, ҷон, ҷон, аз мо гуноҳ чӣ дидаӣ, ранҷидагӣ, ранҷидаӣ? Азизам, ҷон, ҷон, аз мо гуноҳ чӣ дидаӣ? Ташаккур. Яке садои форам дораду дар офаридани оҳанг душворӣ мекашад, дигаре эҷодкори хуб ҳасту ҳангоми иҷрои тарона рӯи саҳнаи ҳунар, яъне ки саҳмаш бештар нест. Хуҷаста дар ин самт аз кадом ҷиҳат мушкилӣ мекашад? Хуб, мушкилӣ намекашам, вале якум саволатон ба ман наздиктар аст, чунон ки ман хубтар иҷро мекунам. Вале то ҳол кӯшиш кардам айни ҳол якчанд оҳангро худам эҷод кунам, вале барои ман бозам кор кардан лозим аст. Барои ман иҷроиш осонтар аст барои ман. Фақат иҷро. Солҳои наздик, ба фикри ман, бо оҳангсозӣ ҳам низ Ташаккур, беҳтарин. Кӯшиш мекунам. Агар гӯем, яъне ки соле ки сипарӣ шуд, яъне соли 2019 ба шумо комёбии бештар овард, хато намекунем, бале? Бале. Хуб, дар ин сол чанд тарона иҷро кардед? Дар соли 2019. 2019 зиёд буд. Шурӯъаш аз кадом тарона буд? Бо суруди, як суруди қадима, ки ном дошт «Мастонаи ман, ҷонам, ту биё». Хуб, охирон? Охирон оҳангамон ин як бадеҳа бо Мадина, ки ном дошт «Аз мо». Дуруст, шумо хубтар медонед. Хуб, тафовут дар чи аст, яъне ки шурӯъ аз аввал то ба охир? Ҳар хел аст, барое ки ман ҳам дар жанри эстрадӣ дар ҳамон сол хондам, халқӣ низ хондам, вале шурӯъ ва анҷом бо халқӣ анҷом шуд. Дар байн ҳам опера буд, ҳам эстрада буд. Яъне ки ҳам халқӣ месароед, ҳам опера? Бале, кӯшиш мекунам. Мехоҳед, ки дар ҳама жанрҳо пайваста суруд замзама кунед? Хуб, мехоҳам. Хуб, дар шашмақом чӣ? То ҳол нахондам, насароидам, вале рафтан лозим аст, ки ман пеш ягон устод рафта, ягон оҳангаки классикиро гирифта. Ташаккур. Хуб, чӣ хеле ки мо медонем, шумо таронаҳои зиёде эҷод кардед дар жанрҳои мухталиф. Ба хотири омӯхтан, побарҷо шудан, яъне ки як шахси мукаммал шудан дар ин пайроҳа чӣ корҳоеро хотима мебахшед? Ман фикр мекунам, ки ҳар як ҳунарманд бояд зиёд зиёд кор кунад, эҷод кунад, ҳама вақт дар пайи ҷустуҷӯи оҳангҳои нав бошад, дар пайи ҳамкорӣ бо шоирон бошад. Ман фикр мекунам, инсон, ҳунарманд бояд умуман ҳеҷ гоҳ Пайваста дар эҷод бошад. Бале, пайваста дар эҷод бошад, умуман кору фаъолиятро манъ накунад, кор. Хуб, чун имшаб бинандаҳои азиз, хулас мухлисони шумо пайваста мехоҳанд, ки аз шумо таронае шунида бошанд, мехоҳем боз як таронаи дигар иҷро кунед. Хуб. Як чор мисра аз як рубоӣ, ҳамун суруде ки шумо гуфтед, халқӣ месароям. Ма садқаи он қомати болову базеб, дасташ паси пушту рӯ ба ҷони бинишеб, дар ҳасрати як бӯса зи рухсораи ман, оҳ такя зад ай дар таҳки сояи бед. Хуҷаста бону, имрӯз ба рушди мусиқии миллӣ ҳамчун як ҳунарманд чӣ гуфта метавонед? Рушди мусиқии миллӣ? Бале. Хуб аст. Ҳунармандон кӯшиш мекунанд, оҳангҳои хуб эҷод мекунанд. Пеш ҳам хуб буд, ҳозир боз зиёд наслҳои ҷавон, бисёр ҳунармандони ҷавон пеш ба рӯи саҳна омаданд, ки зиёд садоҳои хуб низ мо мебинем айни ҳол дар оинаи нилгун. Барои ҳамин боиси хушҳолӣ аст, ки санъати тоҷик авҷ гирифта истодааст, ҷавонон кор мекунанд дар фазои озоди ватанамон. Ташаккур. Илҳоми эҷодкор, маҳорати олӣ, гӯш додан ба таронаҳои ҳунармандони барҷаста, яъне зиндаёд. Доир ба ин омилҳои гуфташуда чӣ метавонед гуфт? Лозим аст. Ман худам ҳама вақт гӯш мекунам. Ман зиёд аз, чунки шумо медонед, аз бойгонӣ низ ман якчанд оҳангҳоро гирифта сароидаам. Гӯш кардани он оҳангҳо лозим аст, вале бозам ман фикр мекунам, ки худ эҷод куниву бо оҳангсозон оҳангҳои тару тоза ба гӯши мардум бирасонӣ, инаш бо Дар мавриди илҳоми эҷодкор чӣ? Илҳом? Бале. Илҳоми эҷодкор, ман фикр мекунам, ман худам, барои ман ин як фазои озод аст, ки ман бояд озод бошам, ман бояд як фазои озод дошта бошам, ки эҷод кунам, бисароям. Чӣ хеле ки мо медонем аз сарчашмаҳо, яъне ки шумо боз дар пайи як эҷоди таронаи нав ҳастед, дуруст? Айни ҳол? Бале, бале, бале. Рӯзи 14 феврал пахш мешавад. Хуб, метавонед айни ҳол як чанд мисраашро замзама кунед? Бале, метавонам. Ин оҳанги ишқӣ аст. Хуб. Набошӣ ту дигар ҳамҷодаи ман, рафиқу ҳамдаму дилдодаи ман, расид имрӯз рӯзи дилбуридан, бубин ишқи ба хок афтодаи ман. Набошӣ ту дигар ҳамҷодаи ман, рафиқу ҳамдаму дилдодаи ман, расид имрӯз рӯзи дилбуридан, бубин ишқи ба хок афтодаи ман. Чӣ хеле ки худи шумо медонед, дар барнома як бахш аст зери унвони ҳозир ҷавоб. Шумо яъне ки иштирок кардагӣ ҳастед, аз рафти бахш воқиф ҳастед ва шумо ҳар чӣ кӯшиш кунед, ки ба ҳар як саволи пешниҳодшуда посух гардонед. Омода бошед, шурӯъ мекунем ба саволи нахустин. Рафтем. Хуб, чанд таронаҳои ҳунармандони зиндаёдро бозхонӣ кардед? Аниқ гуфта наметавонам, шояд як 5 то бошад. 5 то. Аз кӣ? Аз Тухта Иброҳимова. Хуб. Аз Дона Баҳром. Саволи дигар: чаро таронаҳои дарднок бештар замзама мекунед? Барои ки ман фикр мекунам, ҳунарманд бе ишқ ва бе Яъне аз ҳама ҳунармандон ба чашм мерасанд, аммо аз шумо зиёдтар. Шояд дарди ман зиёдтар бошад, намедонам. Бархе аз ҳампешагонатон мегӯянд, ки Хуҷаста табиатан зебосту мӯй ва рӯи худро кам ороиш медиҳад, ва чанде дигар бошад мегӯянд, ҳамарӯза як соат вақти худро ба ороиши мӯй ва оро додани рӯй мебахшад. Ҳақиқат инро аз худи шумо мефаҳмед. Хоб, ман умуман кам истифода мебарам. Мӯям умуман ранг табиатӣ аст. Хоб, аз ягон чизи пластикӣ истифода набурдаам, чунон ки айни ҳол мебинед, ба сабти телевизиони шумо омадам ва аз ороиш умуман гӯем истифода набурдаам. Ташаккур. Яъне ки ҳамаш табиӣ. Хуб, ғайр аз нохун. Саволи дигар: чӣ метавонад ҳар лаҳза Хуҷастаро ба илҳом биёрад? Ишқ. Боз? Боз ишқ. То ҷое медонам, шумо аз ӯҳдаи навъҳои варзиш, яъне ки ба монанди давидан, шиноварӣ, волейбол, гандбол, бокс хуб мебаред. Хуб, магар шуғли дигари шумо варзиш аст? Шумо айни ҳол аз толори варзишӣ ба студияи барномаи мо ташриф овардед. Хуб, ман хостам соли 2020 каме бошад, хуб, ба машқ машғул шавам. Хуб, зиёд кадом навъи варзишҳо хуб аз ӯҳдааш мебаред? Давидан? Вазн бардоштан. Бокс чӣ? Мегӯянд, ки шиноварӣ Хуҷаста хуб аз ӯҳдааш мебарояд. Хуб, ман зиёд баҳр меравам, бале, сафар мекунам. Инро омӯхтагиед нозукиашро, ки худатон масалан пайваста машқ варзӣ мекунед? Хуб, ҳамин худашам хеле зуд ёд гирифтам. Ташаккур. Яъне ки завқ боша, шавқ бошад, масалан инсон метавонад ки аз Бале, бале, бале. Ба се забони ғайр суруд хонда метавонед? Хуб, бале. Хуб, шурӯъ мекунем. Ба забони русӣ? Бошад. Хуб. Я жизнь отдам за тебя, я раненой птицей летела разбиться, но ты расставил все сам и мне не ответил, меня не заметил. Я жизнь отдам за тебя, я раненой птицей летела разбиться, но ты расставил все сам и мне не ответил, меня не заметил. Хуб. Хуб, забони дигар? Хуб, бо забони англисӣ. Time to say goodbye. Poesie che non ho mai, no, non resistono più. It's time to say goodbye. Ба узбекӣ. Ба узбекӣ метавонам хонам. Kuydiradi, suydiradi sanamginam, qosh qora, ko'zi qora qalamginam. Хуб, бошад. Хуб, айни ҳол мо шуморо месанҷем, якчанд мисра бо забони англисӣ пешниҳод мекунем, мебинем, ки шумо аз ӯҳдааш мебаред ё на. Хуб, мисраи аввал: Bright Blue the Sky. Ба таври суруд замзама кунем. Ба таври суруд? Бале. Bright blue the sky. Sun up on high. Sun up on high. Хуҷаста, ине ки кадом омил дар андак фурсат ба ҳунарманд комёбӣ меорад? Ба андешаи ман, меҳри беандоза нисбати санъат, пайваста аз пайи эҷодиёт будан, ин аз ҳама асос аст барои. Ташаккур. Муқаддас Набиева, Шоиста Муллоҷонова, аз кадоме аз ин овозхонҳои абазинда як тарона иҷро карда метавонед? Аз Муқаддас Набиева. Хуб, шурӯъ мекунем, марамат. Шаб надидам туро, ситораи ман, шӯълавар дар ҳаво, ситораи ман, дар ҳисоби ситораҳои фазо, дар ҳисоби ситораҳои фазо, бе ту кардам хато, ситораи ман, бе ту кардам хато, ситораи ман. Ташаккур. Дар филме нақши Лайлии мусиқиро ба шумо пешниҳод кунам, бозӣ кардан метавонед? Хуб, шояд, шояд. Дар ягон филме нақш бозӣ кардагед? Не. Дар нақша аст? Мехостам дар ягон филми таърихӣ, филми таърихӣ нақш бандам, вале бо кинофилмҳо, бо дар якчанд филмҳо суруд сароидам, саундтрек. Саволи охирон: минбаъда эҷоди худро чӣ гуна идома додан мехоҳед? Мехостам дар якчанд жанри дигаре, ки ман насароидам, дар жанри фалак, шашмақом кӯшиш кунам, бисароям якчанд оҳанг ва саҳми худро зиёдтар дар фарҳангу санъати миллати азизам бигузорам. Ташаккур. Ва Хуҷастабону, мехоҳем як таронаи дигаре иҷро кунед, баъдан бо шумо хайрхуш мекунем. Хоб. Сад барги сафеди саҳарӣ дар паси дар монди, ту ба ман монди, ба ману бирафти, эй гулпарвар. Сад барги сафеди саҳариро чӣ кунам, эй ёр, ту дар кор, эй ёр, ту дар кор, ту дар кор ба ман. Беҳтарин. Ба шумо изҳори сипос барои ширкат дар барнома. Бори дигар хуш омадед. Ташаккури зиёд. Бинандаҳои азизу арҷуманд, ба шумо хотиррасон мекунем, ки дар меҳмонии барномаи мо ҳузур доштанд бонуи пурҳунар Хуҷастаи Мирзовалӣ. Ин буд барномаи фарҳангию фароғатии «Набзи наво». Барномаҳои дигари телевизиони «Шаҳнавоз» бошанд, идома доранд. Хайр, то дидорҳои баъдӣ.